неъматҷон раҳмонов 3 сол боз бесарпаноҳ аст. ба русия сафар карда хонаашро дар Хуҷанд фурӯхт, вале бо расидан ба он ҷо ба мушкилоти зиёд гирифтор шуд ва дар натиҷа ҳам бехона ва ҳам беоила монд. бачаи дасти худмон ма рафта гадоӣ кардагӣ ман рӯзам буд. бача сершод буда. ман даже бачаи дастам рифта рафтам гадоӣ мекардам шаҳри урусба. қиссаи неъматҷон соли 2003 замоне ки нав оила барпо кард шурӯъ мешавад. он замон авҷи муҳоҷират ба Русия буд. муҳоҷиронро мардум расиян ном мебурданд ва дар тасаввури omma онҳо ҳамчун бойбачча менамуданд. ҳамсари ҷавони неъматҷон низ бо умеди пули шоиста ба даст овардан расиянка шуд, вале дар Россия ба гуфти неъматҷон ба мушкил печид. онҷо як одам буд ки санад вазбит шудагӣ равам ҷо гуфт. коғочавай кардагӣ майлаш гуфт ман хона фурӯхтам пул набуд мадди коре мекардам онҷо пули калондако буд. билет ба мо 6750 буд российский пул ба. хай тюмень рафтам дидам нақс дурустаку ҳамаш хай ёрдам кардам рисесу писачам таваллуд шуд. писача таваллуд шуд хай Свердловск рафтем Свердловск рафта кор кардем. ман колбаса цеху кор кардам 2 сол. вай новаш се баромад ки вай кардам дако разрешение корба. разрешение корба кӯни ман миграционная карта уже кӯниши буде. вай штрафу проповед дадам пул нест ҳавли писачам дастанда. чара хай пули айсиусу қарз кифта зана бачам истондам хонаи худам ҳамҷо мондам. дар пайи мушкилоти зиёд неъматҷон ба оилааш кам пул мефиристад. суҳбати зану шавҳар аксар вақт бо ҷанҷол меанҷомад. як муддат алоқа умуман канда мешавад. фишори рӯҳӣ ва ҳолати вазнин дар Русия боис мешавад ки ӯ ба қонуншиканӣ даст занад ва 9.5 сол зиндонӣ шавад. дар ин байн занаш аз ӯ ҷудо мешавад. пас аз раҳоӣ аз зиндон неъматҷон боз кӯшиш мекунад кор ёбаду пул кор кунад, вале наметавонад. соли 2021 ба ватан бармегардад ва ин ҷо касе ӯро қабул намекунад, ҳатто наздиконаш. ту буд аммо пурсиду напурсида рафтию хоната фурӯхтию. ман гуфтам ман барои бача шуда фурӯхтам гуфтам. тем более гуфтам вай ҳомиладор буд гуфтам. ман рафтам ман чӣ хел гуфтам вай мепатон гуфтам одам ҳомиладор як чиз шавад гуфтам бача чӣ мешавад. барои ман гуфтам хонаам дар кор не ман ба дарам дар кор не гуфтам. ҳоло неъматҷон дар Хуҷанд дар як бинои садамавӣ зиндагӣ дорад. ин бино солҳои шӯравӣ таваққуфгоҳи мошин ё гаражи яке аз корхонаҳои саноатии шаҳр буд ва ҳоло бекор хобида аст. неъматҷон аз ҳисоби мардуми хайрхоҳ ва кӯмаки дигар ҳамтақдирону ҳамзистонаш рӯз мебарад. вай бемор аст ва наметавонад ҳатто аз ҷои зисташ берун барояд.